Ассаламу алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахште J. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд рекламаҳое ки дошта бошед, маърамат, сурат ва маълумотша дар WhatsApp имо роӣ кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. Агар ягон реклама дига дошта бошем бо маслиҳат боша, маърамат, тамос гиред, дар WhatsApp нависед, маслиҳат мекунем. Дар имзо навор астед Daewoo Leganze бо нархҳои арзон, Daewoo Lanos сечкаҳои объёмни, Daewoo Nexi, Opel Sedan, Opel Caravan ва мошинои советски ВАЗ 2109 ва дигар намуд мошиное ки бо нархҳои арзон. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор аст. Дар видеои оянда ҷудо карда пешкашро мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 164 сомонӣ. Навор аз сар мекунем, маърамат, рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аз Сайбадрон Daewoo Leganze астае ки светои сафед, соли 2006, 1997 астае ки бензин газ дорад, не ки тоқа айни ҳол гази холиш кор мекунад. Ҷои бензин газ мега ба фикр вайронае. Объём мотор 1.8 литра, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Бадрон мошинча нахадо мекунад ки хай яхе душ мелечовка кор дорад, ки ба хайра фора мекунад, на фора газ метавонад. Мошин айхе 100% меравад, нархаш бениҳоят арзон аст. Мотор простой, 4 та баллон мега 60%. Хоб мошин документош буд шуда. Бадрон хадавоишам болимения, электропакет хай 4 диска дорад. Мошин мега хай ҳолати соза мегад. Мисол агар хоҳӣ бур аз худ мекунӣ, нахоҳӣ газ мети мегардӣ. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи восиф ва фурӯхта бошад бо нархи 8000 сомонӣ ки срочна сум дара кунад. Агар ягон мошинои Opel ам боша, мега алиш мекунем, болоиш маслиҳат мекунем, хай ба Opel лабои намуд вариантҳо кати пешкаш кунем. Бадрон алишам мешидай. Хоб ин ҳамин рақамҳо аст, рақамҳои Вавилон аст, позитсияни кор мекунам, метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дига маълумотша гиред. Камтар бадрон ремонт талаб аст, ки шумо агар хоҳед мошини соз, баромад занг занед. Мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Kia Spectre астае ки ҳамин хел ном. Соли 2006 2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад, гази Евро 4 дорад. Объём мотораш 2 литра, коробка автомата, сазисяни мошин мегад нахадуае. Мошин мега ягон камбудӣ надорад. Баллон хай средняй, хадавои болимения, электропакет, кондиционер. Бадрон мошинча опшн 100% раднои краска, мегирӣ фақат газ метиҳӣ. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи восе ва фурӯхта мешавад бо нархи 37000 сомонӣ ки боз кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаи хубам дорад. Алиш намешавад, тоқа суми холия мегад соҳибаш, просто сум дар кошда мошина фурӯшда мондия. Мошин бадрон как нада, диска писка, салон тозаҳак, опши мошин ҳамихе беҳтарина, мегирӣ фақат газ метиҳӣ. Якум рақамошон аст рақамҳои Вавилон Тористон кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои Россия аст ки нашон кор мекунад. Дар рақамошонам WhatsApp пайваст доранд. Кадоми то ки мехарем, маърамат, тамос гирем, боз муомила ва савдои хубам дорад. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамин хеле мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошед, маърамат, сурат маълумотша дар WhatsApp имо рекунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. Фақат хоҳиши дӯстӣ дорем ки ҳамин лайкҳоро фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи навора дар WhatsApp имо падида кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст бадрон дар кузофи Caravan, намхали светои алюмини серебристи. Хоб соли 2006 1995 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотор 1.6 литри простой, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегад ҳолаташ беҳтарин, мотор нав кардагиай, хадавои нав кардагиай, краскаша мегад нав кардем, 4 та баллона мегад пач кардем, мошина мегад полни худ транзит кардем. Мегад мошина бадрон опшин ҳамаша айсар, мисол нав кардагиай, мошин фақат мегад мегири газ метиҳӣ. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 26500 сомонӣ гуфтагӣ аст. соҳиб бош, нархша 26500 монда бо ягон сум арзон мекунад. ина баъдо рақамҳои тисярашон нависида аст. ба кадом тӯр ҳамин хел Opel Astra F яъне ки Caravan ки лозим бошад, маърамат, занг занем. солош 95 яъне ки солош хали сайзеш ранги солҳои 96 97 бадрон айда аст, яъне ки илтимос мегад
фақат одамони харидор занг занад. Али шина мешавад, то қасуми ахолӣ бисёр арзоне, камтар муомила дорад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастаи бадрон сечка объёмни соли барои 6 1999 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотор объём 2 литраи коробка автоматаи ҳолати мошин бадрон беҳтаринае. Кожаний салон 4 дискови рамашка 4.95%, радной краска, салон тоза, обшим электропакет, кондиционер не ки танировкаш бадрон буд шудаги ҳастае. خب خیلی معلوماتش آپشن ماشین همین خیلی ماشین 100% اگر یگونش اگر نفهمیده باشین خوین با زنگ پرسنین. ماشین شهری بادرو نقش 70 تا با ارزان میشه، یعنی که ماشین در شهر دوشنبه عین حال قرار دارد. نرخش 70000 سومونی است، کدامی که میگیرد باز معامله میکنند. خب این همین رقم هست، رقمای مگافون تورکستان کار میکنند، با کدامی تو که لازم است مرامت تماس گیرید. کدام مارکای ماشینی که با شما در کارات در کامنتر نویسین، ما در ویدیو آینده جدا کردن پیشکش میکنیم. فقط همین لایک های دوستی را زنید. ای لایک مودا یگان فایده نیست بادر، فقط ویدیو مو پال میشه، یگان برادری ماشین خاص صاحب ماشین میشه. لایک برای همین مو ای لایک پول نمیگیره. برای همین مهنت های ما رو قدردانی کنید، لایک رو فراموش نکنید، گذارین و نوار دالچه تماشا کنید. میگذاریم با پنجم ماشین فروشی. دایو لانوس ҳастаи бадрон светои сафед соли барои 6 1998 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор экономи 1.5 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хай камбудиш дар навор маълум аст. болои капоташ хай бадронам хеле сайстани буда. хай дигар ҷош мега созаи мошин хая моика мекунӣ, форан болои капота алиш мекунӣ, ягон шпаклёвкаш мекунӣ, газ метиҳӣ. Радной краска, электропакет, 4 диска, 4 баллони средний. Нархи мошина мега 9000 сомонӣ гуфтасем, бо арзонтарам карда метиҳем ва мошин бадром дар территорияи Душанбеда қарор дорад. Нагуфтем ки ҷошта бо хай занг зада мепурсед. Ин рақамошо рақамои тиселаи марамат тамос гиред. Бародарон шумо дам агар ҳамихел реклама дошта бошед, мошинаи хонаи замина ягон чизои дигар марамат пешниҳод кунед, мо фурӯшда мегузорем. Фақат бадо такрор мекунед, узри зиёд, лайкора занед, барои мо хела муҳим аст. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ ҳастаи бадрон ки Daewoo Nexia ҳастае ки бо нархи арзон. соли барои 6 1995 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бадро хадавои кадагиай моторуш мега зурай масъала намехӯрад, коробкаш 100% ҳуҷҷатош пӯчидагиай. хоб краскаш ҳам мегад хай ду ҷош камтар безивай, хоин як краскаш мекунед, нахоин ҳамин хел газ метем мегардем. Электропакет 4 диска хай балон ҳолати корӣ масъала пасла мекунад, моторуш беҳтаринае. мошин бадро айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ ки боз ягон сум муомила мекунем. мошинча мегад ҳолати корида мегирӣ, газ метиҳӣ. хоб ин ҳамин рақамошон ҳастаи рақамои билайнай 10000 сомон ҳастаи бисёр не ягон сум муомила мекунам. бардорон хафа нашавед, кадоме ки харидорӣ аниқ мегад занг занам. одамоне ки бисёр арзон мекардаги алиш мекардаги занг назанам, фақат одамои налишкада. агар ҳамин мошини савдо нашуда бошад, метавонед ки шумо савдо карда гирем. баромад рақамошон дар видео. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастаи бадрон дар кузуфи седан бо нархҳои арзон. соли барои 6 1990 ҳастае ки сайсиаш бадор янги солҳои 94-95 бензин газ дорад кор мекунад. мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бадрон 100% моҳика накарда сурат гирифтем. мошин хай мегад хеле ки гаштесай камбудиша гуфтагӣ нест. хай солаш кунам боша бадрон хай мисол ҳамин хел сайсиана балоношам средня дискови простой салоншам соз аста. мошин мегад срочно пул дар кор шуда мефурӯшем. ягон камбудиша накутай, барои ҳамин бохто занг зада пурсем. айни ҳол қарор дорад дар носири хисрав тарафи шаҳри туз мешавад. носири хисрав нархша мега 17000 сомонӣ гуфтасем, бо арзон мекунем ки савдо мешавад. ин ҳамин рақамош аст, рақамои вавилон ҳастаи кор мекунад бадрон. ба кадоми шумо ки лозим аст Opel Stern бо нархҳои арзон марамат занг занед. срочно мегад пул дар кор шуда алиш намешад, то қас суми холӣ айдаст натие.
8 мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ки мошинаи советские аста ки молодежни ВАЗ 2109. соли 46-1997 аста ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литра, коробка механикаи системи мошини бадрон нахадвай. 4 та балон меган навай, 4 диска, 2 та трезаҳои пешаш меган электропакетай, хай документош буд шудагиаст, салоншам тозай, радной краскай. Мошин балон дискамаш пачкай, электропакетам дошта, як ҳуҷҷат мекунӣ, мегири газ метиҳӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 8500 сомонӣ ки боз арзон муомилаи хубам дорад. ин ҳамин рақамҳои рақамҳои тисела бадро кадометон ки мехаред маромад занг занед, бо қадитон муомила мекунанд. 8500 сомонӣ савдо дорад. бародарон шумо дам агарам хари мошинаи майда, мошинаи калон, мошинаи боркаш, хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, ягон аппарат, ягон техника чӣ навуд реклама ки бошад маромад рӯй кунед, фурӯшда мегузорем. То видеои оянда.